ҳамдиёрони азиз, бисёр одамҳо имрӯз 20 майи соли 2023 мешуд. Бисёр одамҳо ба ман навор нигоҳ мекунанд. ноки дивиҷии мо харидагӣ хуш шуд, ихел шуд, вай хуш шуд. Ман намедонам чӣ хел шумо нигоҳ мекунед ки хушк мешавад. Мисабзаду хушк мешавад, баргаш зард мешавад. Ина бинед, ноки дивиҷии ман ҳамин сол аллакай 1 метр зиёд навда кардааст. Ман чӣ хел нигоҳ мекунам ки шумо хушк мекунед. Ман оби қатрагӣ мондам, дидед? Мана инаш бодом бошад ми, олу бошад ми. Ана меравем дигараш. Ана инок нашунамаш сустар мебошаду ба ҳар ҳол нашунамо дорад. Ана инoro мебинем. Инаш себ мебошад, нашунамоаш хуб мебошад бо оби қатрагӣ. ҳатто баста себ бинед. Себ баста аст, ман нигоҳ накардем. ҳамин сол бастагӣ, ҳамин сол шинондагӣ меваҳо. Ина бинед. Нашунамояшро ба ман видеорой мекунанд, ғурбат мекунанд. ноки айту гирифтагӣ сабз шуду мара хушк шудааст. Чиба аз ман сабз мешавад, хушк намешавад, ашмо хушк мешавад. Камтара китоб хонетон, ёд гиретон. Ман ҳамин ниҳоло ҳамаш ҳамин сол шинондагӣ, ҳамаш ҳамин ба қатори ниҳолое ки аз ман кадом мегирӣ ба ҳамон қатор овардагӣ. Мана бинед чӣ хел нашунамои хуб дорад. оби қатрагӣ ҳар як ҳафта 10 рӯзда як маротиба об метиҳам. Мана нокро бинед, нашунамояшро. беҳтарин. Ягон шикоят аз нашунамои дарахт надорам ман. шинондам, кам пору карда, тагаш пору партофта шинондам. Нашунамояш беҳтарин, ҳамхел қатор рафтагӣ. Ягонта хушкам нашудааст. Ва хушк шудани ҳам нест. худо хоҳад. ҳатто мева бастааст, нишон додам ба шумо. бинед. баъд аз шинондан боз дар гирдаш ман бо пору рехтагӣ дидед. аз қисми болое ки дар реша наравад пору, бо ҳамроҳи об пору, ғизои пору ба поён равад. ин шафтолу. ҳаго ман худо хоҳад бо дору мезанам ҳамаинро. инам шафтолу. нашунамояшон ман маъқул. ман ҳамдиёрони азиз, бисёр одамо боз аз болои нашунамои пистаашон шикоят мекунанд. ман ҳамон пистаро нишон метиҳам, нашунамояшро. аз он тараф намегузарам. ҳаминҷа писта нашунамояшро бинед чӣ хуб. дидед мана ҳам баланд шуда гирифтагӣ. мана инаш бо як пистаи дигар. ана меравем ҳамин хел пистаҳоро тамошо карда меравем. бовар кунед ман пистаи охирон баъд аз харидорҳо мондагӣ астатка хуш накард халқ, ҳамонро гирифта овардагиам. ина бинед. ина инаш сабз. инаш барои чӣ дар ман мешавад, дар дигарон намедонам. ина писта. инам писта. ина сабз. ина писта. сабз шудагӣ. хулоси гап ҳамин хел пур рафтагӣ. ҳамон сабз шудааст. ман ягон жалба надорам. ва ман ино эркам намекунам. ин дарахтҳоя ҳам мешунонам, озуқааш қатӣ мешунонам, баъд об метиҳам, аҳамият наметиҳам. ин чӣ намесабзад гуфта ҳамин
احمد نمیتونم حساب زد مرده خودش مجبور این پیونده که اول طرفینه چی بسته است سال گذشته همین خنک نزد همین در روی زمین خوب خنک نزدم خب بسیاری بسته است که ببینید درون به درون بستگی خواهی همدارون عزیز این باقی من باقی که خنک زدگی بود از قسم پایان بر کرد بود 3-4 سال در کار که این انگورها رو ما دیگر کنیم بر پناه خدا باشید با گروه انگور ما باشید